ҳар давру замон қаҳрамонони худашро ба саҳнаи ҳаёт пеш мебарорад. лекин агар давра давраи инқилобӣ аст, шахсҳои махсус ба ин саҳна мебароянд. ин шахсҳо бояд як шуҷоати ботинии сахт доштагӣ бошанд. ана агар аз ин нуқтаи назар ба саҳифаҳои таърих назар андозем, устод Комил Ёрматов чунин шахс буд. ва агар тарҷимаи ҳолаша саҳифа аз пас саҳифаи ҳаёташро варақ занем, дар куҷое ки набуд худашро хеле ва хеле фаъол нишон дода буд. ҳам дар ҷанги дохилӣ вай иштирок кард, нисбат ба баъзеҳо гуфтанд ки бо босмачиҳо ҳам вай ҳамкорӣ доштааст. ман рости гапиро намедонам, лекин ҳамин хел гапҳо ҳам буданд. ин мумкин буд ки ин хел одами хеле вай ҳаматарафа фаъол ҳақиқату адолатро аз нуқтаи назари худаш мешинохт, чӣ будани адолату ҳақиқатро худаш ҳал мекард. лекин он чизе ки мо аз рӯи тарҷимаи ҳолаш медонем, дар сафи сурх вай фаъол буд, командир буд. ва аҷибаш ки фикр мекунам тоҷикои Конибодом нисбат ба санъат як ҳаракати ботинӣ доранд. яъне муҳит ва ҳаёт гирду атрофаш вай равона кард ки ана ҳамин тарафи театру тарафи синамо худро нишон диҳад. ва ӯ аввалин тоҷик буд ки дар институти кинематография хонда буд. аввалин тоҷик буд ки дар киностудии Сталинобод кор кард. ва аввалин кинематографист намоёни тоҷик буд ки Тоҷикистонро тарк кард. бояд бигӯем ки инам ба як хислатҳои шахсӣ ки дошт, яъне вай бадҷаҳл буд. мумкин вайро касе каме ранҷондааст ва ватанро тарк кард. лекин дар бораи тоҷик буданаш ягон вақт вай инкор накардагӣ буд, ҳама медонистанд. ман шахсан аз дур ӯро медидам, яъне азбас ки аз дар съездҳои кинематографистҳо ҳам якум, дуввум, сеюм, чорум, панҷум ҳамаш ба ман иштирок кардагӣ. дар съездҳои аввалин ваям вакил буд. лекин арбоби намоён аз дур медидем.